امروز 6/04/2019 автобуси аз экспресс имрӯз омадан ина сар кардан якумш да Москва расид. Абрад насиб боша мегардам мера рӯзи душанбе. Ҳар ҳафта рӯзи душанбе аст. Коминда дар корай. Пешаки занг занен, ҷо бигирен ки так просто ҷо намераса. Мегардам меравам. Пешаки карта дар сум мегзанен, ҷо мегири, баъд омади боқимондаша месупори на автобус. Дарунаш ина автобуси аз экспресс. Ина автобусу ина ҳамун автобусу ина холодильникаш ина телевизорош ҳамаш дарунаш телевизорош хат ина бачо коми дар корай занг занен.